шир он ба кӣ лозим аст? шир дар ҳақиқат барои кӯдак хӯроки олист. дар замин зиёда аз 4300 навъи ширхӯрҳо мавҷуданд ва шири ҳар навъи ширхӯрҳо барои навзоди ҳар яки онҳо аниқ мувофиқат мекунад ва ба мувозинат оварда шудааст. ана барои чӣ шири гов барои гӯсола беҳтарин аст? шумо тасдиқ мекунед ки шири говро ба кӯдакон додан мумкин нест? далелҳои зиёд ин гуфтаҳоро исбот мекунанд. академияи педиатрии амрико дигар шири ҳайвонро ба кӯдакони то 2 сола тавсия намедиҳад. сабаб дар чист? мушкилӣ бо аллергия, хала, шукуфа, ҷамъшавии моеот дар бинӣ ва нойчаҳои шуш ва дар аз худ намудани оҳан аст. дар хусуси дигарон чӣ мегӯед? Магар шир хӯроки солим нест? дар тӯли солҳои зиёд мо бовар мекардем ки шир барои саломатӣ зарур аст. тифли ширхӯри одам ниҳоят оҳиста инкишоф меёбад ва таркиби шири зан ба ин мувофиқ аст. истеъмоли шири ҳайвон метавонад саҳми худро ба балоғатрасии бармаҳали кӯдакон ки имрӯз мушоҳида мешавад расонад. баъди аз сина ҷудо кардан дар аксарияти кӯдакон таҳаммулнопазирии ба лактоз, дуруст ҳазм карда натавонистани қанди шир инкишоф меёбад. ин дар газҳосилшавӣ, ихтилоҷҳо ва шикамравӣ зоҳир мегардад. ин мушкилӣ барои 75% аҳолии ҷаҳон хос аст ки дараҷаи муайяни мушкилиро нишон медиҳад. шир маҳсулотест ки нисбат ба дигар маҳсулоти хӯрока бештар сабаби аллергия мешавад. дар ҷараёни ҳазми мӯътадили шир 100 аллергенҳо, моддаҳое ки метавонанд аллергияро ба миён биёранд, пайдо мешаванд. онҳое ки аз касалиҳои зиққи нафас, вараҷаи хасбеда ва артрити ревматоидӣ азият мекашанд, баъди аз истеъмоли шир даст кашидан саломатиашон беҳтар мешавад. аксарияти сокинони кишварҳои рушдёфта сафедаи аз ҳад зиёд истеъмол мекунанд ва шир ин хӯрокаест ки сафедаи зиёд дорад. шир дар аксар мавридҳо сабаби қабзият мегардад. агар шир стерилизатсия, пастеризатсия на ҳама вақт кифоя аст нашуда бошад, он гоҳ метавонад омили гузариши бемориҳои гуногун гардад. шир аксар вақт метавонад дар таркиби худ миқдори боқимондаи антибиотикҳо, ҳормонҳо ва пестисидҳоро ки ба хӯроки чорво илова мешаванд нигоҳ дорад. миқдори зиёди одамон бе истеъмоли шир ва маҳсулоти ширӣ тамоми ҳаёт солим зиндагӣ мекунанд. аҷиб аст ки аз ҳама ширхӯрҳо ҳайвонҳоро дар боғи ҳайвонот ба назар нагирифта фақат одам баъди аз сина ҷудо гаштан истеъмоли ширро давом медиҳад.